дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. супориши раиси вилояти суғд барои иҷрои саривақтии нақшаи кишти зироатҳо. сохтмони 15 корхонаи бузурги саноатӣ дар Кӯлоб. хонандаи синфи ҳафтуми тоҷик мини трактори ҳамакора сохт. роҳбари нави созмони тоҷикони Тотористон маълум шуд. Зеленский даъвати Путинро барои мулоқот қабул кард. дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд машварати кории раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода баргузор гардид. гуфта мешавад ки дар ин машварат вазъи корҳои саҳроӣ мавриди таҳлил қарор дода шуд. пас аз шунидани гузориши муовини раиси вилоят Назири Зариф, раиси вилоят барои иҷрои саривақтии нақшаи кишти зироатҳо, истифодаи самароноки замин, таъмини хоҷагиҳои кишоварзӣ бо оби полизӣ, гирифтани 2-3 ҳосил, таъмини рушди кирмакпарварӣ, мубориза бар зидди ҳашароти зараровар ва дигар корҳои саҳроӣ супоришҳо дод. манбаъ афзуд ки соли равон дар вилоят дар 60 000 гектар пахта кишт шуда, дар навоҳии пахтакор кишти пахта ҷараён дорад. ҳамзамон дар хоҷагиҳои деҳоти ноҳияҳо кишти картошка ҷараён дошта, тибқи нақша масоҳати майдони картошка 30 000 гектарро ташкил медиҳад. дар шаҳри Кӯлоб 15 корхонаи бузурги саноатӣ сохта мешавад. дар ин бора мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб хабар медиҳад. гуфта мешавад ки дар доираи амалишавии барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Кӯлоб барои солҳои 2020-2025 бунёди 15 корхонаи азим бо назардошти ашёи хоми маҳаллӣ ва таъсиси корхонаҳои муштарак, замонависозии 5 корхонаи фаъолияткунанда дар назар аст. ин корхонаҳо ба арзиши беш аз 4 миллиард сомонӣ бо ҷалби маблағгузории сармояи дохилию хориҷӣ пешбинӣ шудааст. феълан теъдоди корхонаҳои саноатӣ дар шаҳри Кӯлоб ба 46 адад расидааст ки аз ҷумла дар шаҳр 7 корхонаи коркарди сангу шағал, 3 корхонаи хишти пухта, 14 корхонаи истеҳсоли маҳсулоти хӯрокворӣ, 9 корхонаи пахта тозакунӣ, 2 корхонаи соҳаи мошинсозӣ, 2 корхонаи ресандагӣ, 4 корхонаи дӯзандагӣ ва 1 коргоҳи мебелбарорӣ фаъолият доранд, менависад Амид Ховар. Дилшод Ойматов, хонандаи синфи ҳафтуми мактаби рақами 14 шаҳри Панҷакент трактори ҳамакора сохтааст ки дар Олимпиадаи техникуни Навраз пешниҳод шудааст. Ойматов дар ҳайати dastavии шаҳри Панҷакент сазовори яке аз 9 ҷои ифтихорӣ гардид, хабар медиҳад Ховар. мақсади сохтани ин мини трактор он аст ки мо ҳар сол ба хотири кишт ва ғундоштани ҳосил маблағи калон сарф мекунем ки ба буҷаи оилаи мо зарар мерасонад. аз ин лиҳоз тасмим гирифтам чизе ихтироъ кунам ки ба оиламон фоиданок бошад, изҳор доштааст Ойматов. манбаъ афзуд ки барои ихтирои ин трактор тақрибан 30 000 сомонӣ маблағ сарф шудааст. таъкид шудааст ки ин мини трактор 9 намуди кор аз ҷумла дастгоҳи ҳамворкунӣ, кофтани замин, сартирак-гирак, сихмола, ҷӯякгирак, фреза ё таҷҳизоти резакунӣ дорад. инчунин трактор ядаке дорад ки то 1 тонна борро мекашад. вазифаи трактори мазкур дар фосилаи кӯтоҳ ба кишт омода намудани заминҳои ҳаҷман хурд ва калон мебошад, омадааст дар матлаб. Ойматов дар суҳбат ба хабарнигорон изҳор доштааст ки дар оянда ният дорад ки алафдаравак, ҷимзанак, картошкаканак ихтироъ кунад ки бо гази моеъ кор карда тавонад. Президенти Украина Владимир Зеленский омодагии худро барои мулоқот бо роҳбари Русия Владимир Путин эълом кард. ба гуфти ӯ, муҳим нест дидор дар куҷо мешавад. ҳамаи корҳо чунин мегузарад ки бо Путин мулоқот кунем. ман аллакай ба раҳбари дастгоҳи президент дастур додам ки рӯз ва маконро мувофиқа кунанд, қайд кард Зеленский. маълум аст ки кишвардори Украинӣ бо ҳамтои русаш масоили забони русӣ ва калисоро баррасӣ мекунад. дар баробари ин сухангӯи Кремл Дмитрий Песков изҳор дошт ки дигар ҷузъиёти дидори Путин ва Зеленский маълум нест. қаблан сарони давлатҳо барои баррасии муносибатҳои дуҷониба ҳамдигарро ба дидор даъват карданд, аммо ҳеҷ кадоме аз ҷонибҳо ба қабули онҳо шитоб намекарданд, зеро Москав ва Киев мехостанд танҳо бо шартҳои худ мулоқот кунанд. бинобар иттилои ҷамъияти Сомониён чанде пеш дар бинои дӯстии халқҳои Тотористон ҷаласаи солонаи Созмони милливу фарҳангии тоҷикони Тотористон баргузор гардид. тибқи иттилои манбаъ, масъалаи асосии ҷаласа ин натиҷагирӣ аз фаъолияти яксола ва интихоби раиси нави раёсати Созмони минтақавии милливу фарҳангии тоҷикони Тотористон буд. гуфта шудааст ки дар натиҷаи овоздиҳӣ Сабрдин Тоиров бо дарёфти аксари овозҳо раиси нав интихоб гардид. манбаъ иттилоъ додааст ки Сабрдин Тоиров 8 апрели соли
1961 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба дунё омадааст. соли 1985 донишгоҳи омӯзгории шаҳри Душанбе ба номи Шевченкоро бо ихтисоси мутахассиси омӯзгори физика ва математика хатм кардааст. соли 1987 дар мактаби рақами 63 дар Ғарм ба ҳайси муаллими фанни риёзӣ кор кардааст. аз соли 1993 то имрӯз дар шаҳри Қазони Татористон кору зиндагӣ мекунад. дар ҳоли ҳозир ӯ ба ҳайси муовини роҳбари ширкати ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди фирма Родина кор мекунад. сомиёни азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар танзияту некном бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.